ایره بینین تماشابینا قدر فوتبالکای خوشروای میدونین акция шидагай 30 сомон бовар мекунан. ин амҷо чӣ моделе ки дидестин 30 сомон беҳад хушрӯ размеро ҳаст. ина биёин аз наздик бинен харидорӣ кунен. полоскаям омадагай адна тонниам нихе сурат дора кошам хулас сифаташон ҳам сифатои нағзай ҳамагӣ 30 сомон. бозори Корвон тарафи Тилобозор 11 дарвоза. ин 30 сомона оптови дарзон меша ё ки ҳамаи чихе нағз диде на ди донада 30 сомонай оптовиш бо арзон мешидай. марамат 11 дарвозаи Тилобозор дохили дарвоза надромада подвал мешавад тамошобино. нигоҳ лесница подвал мефроин сеюмодамай чорумодаман. хулоса рақамашон ҳаст барои маълумоти бештар бо хучонкати ҳам суҳбат шавен. аллакай сезони анам хел футболкои остин дарозам омадестай тамошобино. ина бисёриё хоҳиш карда будан бори новинка омадагиай шумода навор гирифта пешниҳод кардестам. бинен чихе хушрӯчаян. нархошон 60 сомонай. тамоми цветош размерош ҳама 60 сомон. сифатои беҳтарин. ина агар барои савдо гирен боз ҳам арзонтар мешава. бозори Корвон тарафи Тилобозор 11 дарвоза. 11 дарвоза дохил надромада лесница мешава тарафи подвал. ина биёин сеюм чорум одам ина сеюм одам. хулоса ина нигоҳ кунед. ина бошад теннискои фасон. ино 50 сомоная. ира бинен сифаташон да гап нест тамошобино. ино оптавикан аслан лекин донаям метиян мана ино ҳамаш 50 сомона. иҷода бо 30 сомонаш ҳам ҳастай тамошобино. ана ин қисм бошад 30 сомонай ҳамагӣ. ҳози аксияи зури зур рафтестай нигоҳ куненда чӣ намуд футболка теннискае ки ҳаста ина магазинда ҳамаш 50 сомонай. бинен чихе хушрӯчаян тенниско футболко ира бинен полоска аднатони тамоми моделҳо ҳастай ҳамагӣ 50 сомон. сифатошон беҳтарин. марҳамат каседа дар корай биёен бозори Корвон аз наздик бинен пӯшен баъд харидорӣ кунен. а касе омада наметонам ман рақамашона мемонам ё оптовиам доран асосан оптовикан оптовиш арзон меша 50 сомона оптови бо арзон мешава. мана марҳамат бинен чихе интихоб зиёдай. бозори Корвон айҷа тарафи Тилобозор марҳамат биёин 11 дарвоза. инаи моделакора бинен чихе хушрӯчаян. 11 дарвоза ки дромад 11 дарвоза ки омаден дохил надромада. нигоҳ кунед лесница мешава тарафи подвал. инами чорум магазин марҳамат. инами брижои халадок бовар кунен 100 сомон 80 сомон кам намеёвен ягонҷода лекин озини нуқтаи савдо да аксия рафтестай 60 сомон. марҳамат тамоми цветош аст размерош аст биёин харидорӣ кунен 60 сомон. ин тараф чанд сомон? ина ин тараф бошад 80 сомон. иҷода баъд бо шимбрижои хушрӯ доран. ина нигоҳ кунен беҳад фасон беҳтарин модел брук брижаайкуам хеле. ина марҳамат аз иноям метонен харидорӣ кунен 80 сомон. то 150 сомон мефурӯшад лекин аксия рафтестай 80 сомон. марҳамат биёин агар оптови гирен борошон бо арзон меша. иҷода медонен футболка аз 30 сомон сар мешавад. бозори Корвон марҳамат биёин бозори Корвон тарафи Тилобозор 11 дарвоза 11 дарвоза дохил дарвоза надромада лесница мешава тарафи подвал. ина биёен сеюм одаман ҳама намуди анами футболкаву брижаву шимбрижу хулас тамоми намудора бо нархи дастрас пайдо мекунед. ино чанд пулан? инаи полоскора бинен чихе хушрӯчае 50 сомон. бори новинка қабул кардаган. баъд медонен остин дарозам омадагай остин дарозо 60 сомона. ана марҳамат остин дароз ҳам великан дора ҳам маладёшка дора ҳар душам 60 сомони. ина нигоҳ куненда маникенда бинен чихе хушрӯчаян. ана бинен 60 сомонан. ассалом тамошобинасозаи назен бозори Корвон даем. ина нигоҳ кунен 11 дарвоза тарафи Тилобозор дохили дарвоза надромада анами нуқтаи савдо меравем. нигоҳ кунен лесница мешавад тарафи подвал. сеюм магазинай дариҷа аксияи калонтарин рафтестай тамоми намуди футболкои мардона арзон шудагиай. баъд инчунин бурӯи новинка овардагиам. ина суруғаша пурама шумода нишон додум метавонен бо биёин аз наздик хитон бинен. оптовиам доран нархошон аз 30 сомон сар мешава. ина футболкои фасони хушрӯ нархаш аз 30 сомон сар мешава то ҳамин 60 сомона нарх гузориштагиай. биненда интихоба чихе бисёрай. ози ҳар якташа бома ҷудогона навор гирифта ҳатман мемонам тамошо кунен кадомаш чанд сомай мефаҳмен. ира бинен иша 18 хушрӯ
барои оптови боша рақамҳо ҳаст, нависен бо нархҳои оптовиша аз хечон пурсон шавем. Марамат беҳтарин интихоб. бисёр хоҳиш карда буданд ки навор гирен боз ҳам аксияҳои мардонара. Марҳамат, анами хеле футболкаҳои фасони хушромадагай, ҳам тенниска, ҳам ана футболкааш нигоҳ кунед, қарасветкаҳои фасон омадай, нархошон нигоҳ кунед. Ҳамаш 50 сомоная, чизе ки дар берунай 50 сомонай. Метавонед биёен аз наздик бохтон бинен, сифатошон беҳтарин, размерош ҳаста ҳамаш. Доставка доранд. Ина касе омада наметавонад нависен, доставкатон мекунанд. Оптови доред? Доставка фақат оптови доранд. Донада мисол на 50 сомония биёен аз наздик хитон бинен, харидорӣ кунен. Бозори Корвон, тарафи Тилло бозор, 11 дарвоза нигоҳ кунед, дохили дарвоза надромада лесница мешавад. Тарафи подвал фроен анами нуқтаи савдояй. Мана бинед чихо хушрӯй, сифатошон беҳтарин. Тамоми намудаш 50 сомон донада. Оптови боз ҳам арзонтар мешавад.